бисёри нафарҳо дар инҷа савол ба миён меоранд ки анами тағйирот дар соли 2025 барои хизмати ҳарбӣ баъзе вақтҳо имконият ҳастае ки баъди 1 моҳ ё 2 моҳшам. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. дар мавзӯи боло рафтани нархи хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем. Чӣ хеле ки мо гуфта будем, ваъда карда будем ки тағйиротҳоро барои шумо мефаҳмонем. ҳатман дар видео лайк монда ва бо диққат то охириша тамошо кунед. номери канали мо, номери канали Юрист TJ дар рӯи экран мебирояд. WhatsApp дора ҳамин номер, метавонед ки бинависонед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо чӣ хеле ки гуфтем, боло рафтани нархи хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. сабаби асосӣ ва сабаби воқеӣ чӣ мебошад? ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи нишондиҳанда боло меравад ва сабаби супоридани ҷаримаҳо ё ки сабаби пардохт кардани пулҳои бонкие ки муқаррар шудагиай, боло рафтанаш аз ҳамин сабаби болоравии нархи нишондиҳанда мебошад. дар соли 2025 нархи хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар шудагиай ба 57 000 сомон. шумо бо пардохт кардани ин маблағ дар сурати ҳисоби амонатбонк метавонед ки дар муддати 1 моҳ соҳиби ҳуҷҷати ҳарбӣ бишед, яъне ки вайни билет дастрас мекунед. бисёри нафарҳо дар инҷа савол ба миён меоранд ки вайни билете ки дастрас мекунанд чӣ гуна мебошад? чӣ хеле ки шаҳрвандо рафта 2 сол хизмат мекунанд, билети ҳарбӣ мегиранд, ирам ба монанди ҳамун мебошад. 1 моҳ рафта дарсҳои ҳарбӣ хонда, учебка гузашта, баъдан шумо ҳамин ҳуҷҷата дастрас мекунед. ва барои хизмати алтернативиро анҷом додан шумо бояд ки ба комиссарияти ҷои истихдом рафта муроҷиат бикунед. яъне худсарона аз пеши худтон наметавонед ки рафта дар суратҳисоби амонатбонк пул биспорену мисол ин чиза дастрас бикунед. аввал рафта номнавис мекунед, ба қайд мекунед. баъд анами тағйирот дар соли 2025 барои хизмати ҳарбӣ ҳамин буд. тамом бародаро, ба маълумоти шумо расонидем. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. границаи Қазоқистон хоҳем сафар кунед, номерошон мебирояд, зангшон бизанед, суҳбат кунед. кулоб нависонда: ассалому алайкум брат, моҳи майда хона мерам, не ки паспортум тамом мешавад срокш. алиш кунам омада метавонам Москва. бале, вақте ки шумо паспорти нав мегирен, ҳамон паспорти пештаратонам як суратша бигирен ё ки як нусхаша бигирен беста. аз сабабе ки шумо мерен абрада бо паспорти нав ва сабаби аслии иваз кардани паспортона шумо фаҳмонда битонед. ба хотире ки аз шумо мепурсанд ба чӣ хотир паспорт алиш карден, аз шумо мегӯянд ки барои буд шидани муҳлаташ мо паспорти нав гирифтем. абду нависондай: ассалому алайкум брат, шумо регистратсияра метавонем дида ки дар база ҳаст ё не? не, мутаассифона наметавонем дида ва тавсиярам дода наметавонам ҳеҷ каса. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака, документ карда ман метавониста бошум? гости дромадагиам граница рафта, работа карда дромада мешавад? ҷавоб медоден ака. ҳозир тибқи тағйиротҳои нав, тибқи қонунҳои нав дар соли 2025 вақте ки гости гирифтагиен шумо мигратсиони карта аз Россия ки баромаден, баъди 9 моҳ ҳақ дорен ки вориди Россия бишен. лекин дар асл уқадар ҳамин чиза ба назар намегиранд. баъзе вақтҳо имконият ҳастае ки баъди 1 моҳ ё 2 моҳшам абрад наметавонен вориди Россия бишавен. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум, созен ака, видварения аз чанд срок сар мешавад? яъне ки сроки паст ё баланд? ба ҳамин саволам илтимос ҷавоб гардонед. видварения аз 3 моҳа сар мешавад то 5 солара дар бар мегирад. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум додар, ман зани калонсол, ман як чизро нафаҳмидам. ҳамин уведомления аз трудовой чӣ фарқ дорад ва уведомлениеро аз куҷо мегиранд? пешакӣ раҳмат. уведомления яъне ки шумо трудовой договор доред, патент доред, ҳамира мерен уведомлид мекунед. ин уведомление ягон ҳуҷҷати дигар нестай ба мисли ё. шумо мерен яъне ба қайд мегирен ҳамин чизоро дар МВД Россия ки дар ҳақиқат шумо фалон одам трудовой договор дорен ва патент дорен, яъне роҳи қонунӣ. як нафари дигар нависондае ки акаҷон ман фақат савол метавонам, ҷавоб наметӣ. ман 9 моҳ мешавад документ надорам, метавонам бо Ташкент бирам обратно биём? ба ҳамин саволо чанд бор ҷавоб додагим бародар. вақте ки документ надорен, мо доим дар видеоҳомон мегӯем ки ин вобаста аз тақдири шумо. дар вақти гузаштани таможни агар запретон ки накардан, баъд метавонен бирен. як нафари дигар нависондай: ака, ҷавоби шумо бисёр лозим аст, як риск кунам бирам намешавад?
чанд бора менависам, ҷавоб наметен. Мара 1 моҳ мешавад Москва омаданам. Гостӣ будам. Метавонам ба Россия бирам. Ҷавоби шуморо ман интизорам. Пешакир раҳмат. фикр мекунам дар ин савол мо ҷавоб додем аллакай ки 9 моҳ пас метавонанд гостиё рафта, лекин баъзан вақт дар асл ин чиза ба назар намегиранд. мисол баъди 1 моҳ ё 2 моҳ ки мераванд. ин ҷавоби 100% надорад ки ӯз матра бугум бира метонӣ. Сино нависонда. Салом акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шид ё ин ки не? ҳозир сар нашида бародари азиз. Аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад призофи баҳорӣ. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Зиндаву сарбаланд бошен. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.